Салом ба ҳама. Ман инҷа обед бибуромдам. Ҳамон якум этажи даромадии гостиницанда. Кафеш ҳаст худаша. Завтракаш бепул. Уже обед, ужин, последующий дигар хӯрокош плати. Мана инҷа гостиницая Мештаги ҷош. Холл. Wi-Fi, ҳай. اینجا روی صحنه‌اش بچه ها بازی میکنند. بریم به میان نشنگ جاوم вообщем нақс ремонташ нав даже уже баъзе ҷоша ремонтам шудагине вай мен чизаи строительные ва ошада ҷои флос шудагиша инҷа онда даже скотчҳои часпондаги шудааст. Амир, иди играй, смотри. Да, смотри, Ясмин, Акош. Да, гол кун. Наку сахназам роҷон. Сахназам ва ойнава рафта мезнад. Куҷова мере? Дидиме сахназам гуфтам ку? Руку убери. мо инҷа Magic City ва омдим. имрӯз камтар дертар омдим. соли гузашта омдаги монда барвақттар омдаги будем. где-то соати 5 буд. ҳаво гарм. вообще рӯзба инҷа неинтересно. бегоҳ ба михел интересно мешавад. одамам бисёр мешавад. мана ин кӯчаоша нақшу нигориша нигаритон боло ва мин рӯи молоки ана михел фасон кадааст. як кӯчи дигараш бигузарӣ вообще стили Европа ки якта кӯча стили милли худомо ки бисёр ҷои чағ задан ба шаба ҷои наст бо магазиношай магнит косметику боз вайкикую ана михел магазинои брендови ҳаст. бо ҳар хела представлениё мешавад. фонтан ҳозир барои кӯдако мана михел лӯхтак шуда будааст. звукша куштам чунки авторские права пайдо мекунад. видеоя блокировка мекунад. барои ҳамин звукша кушта озвучка кардам. мана ин кӯча зонтики фасон кардаги будааст. инам ҷудоям интересный хушрӯ фасон. ана михел ҳавас карда чағ зада гаштим ҳамроҳи кӯдако. Хорошо. мана ин кӯча стили Самарқанду Бухороки фасон кардагӣ. далшанда Magic аквариум ҳай. даруни мен аквариум даромда маҳиҳоя тамошо мекунем. мо баъде ки Magic City буромадим Seoul Moon ба омадим. мана михел ҷо гӯем ки канали калон ҳасту ду тарафшанда ду этажаю се этажа магазину кафе ресторан ҳама хели чизо ҳаст. ва ҳар як ним соат ба фонтана пад музыка сар метиҳад. соат 10 шаб где-то то 11 инҷа кор мекунад. ҳозир то адошавиша меисиму баъд мебуравим. нашод Magic City бисёр бо ҷоҳои аҷоиб хушрӯш буд. интереснаш буд. якумш ин ки заряди телефон тез адом мешавад а видеогирия баъд ҳамроҳи
пёдако камтар неудобнотар ҳаст. Бо видеои кам гирифтагим шортспа мепартом хойтон даромда бенидам. Насчёт аквариуми Magic City аквариум даромдаги мо не, чунки уже одам бисёр буд, очрат намебиёд, сахт мекунад. Идем, поднимайся. И туда нельзя. Туда нельзя. Пошли дальше.